салом алейкум дӯстони азиз. хостам як чанд маълумотое ки дар Америка, яъне хабарҳое ки дар Америка шудааст шуморо нақл кунам. Як бародара корча задан ва як бародара мошинша дуздидан. корчазаниро видеоша мебинем бародаро. Дара азиз, мақсади видео дар чия? Хитона максимально эҳтиёт кунед. Дар ҷоҳои сиёҳон на самом деле ҳамин ҳолатҳо шуданаш мумкин аст, барое ки мери сиёҳ ту да просто намефурӯши, ягон дайбатса мекуна, яъне тира биқагӣ мекуна, дар ин ҳолат намеша биги ки гарданта мешиканам. Ту медони ма пангарда чемпиони иҷаем уҷаем, хеле гапо нестай. Инҷа да братан сори надидим та, барое ки ҳар яки мо барои риск омадагем. Ҳар як Америкада, ҳар як тоҷик 10 оиларо мисол дар Тоҷикистон хӯрондаеста ва ё ба умедам ки мо як рӯз на як рӯз мисол иншоалло бармегардем гуфтам. Так шо бардораи азиз, эҳтиёт кунед, хитона ҳаракат кунед, ҳамаш иншоалло мешава. боқӣ худованд нигаҳбонтон. Зинда обод бошед.